салом, топ хабарҳои варзишӣ дар барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо Фирдавси Хурсанд. Рафтем. Неймар нобарорӣ ё худ ҳамон нафрине ки парижиҳо бо он эътиқод доштанд аз байн бурд. 25 сол мешавад дастаи ПСЖ аз даври якчорниҳоии Лигаи Чемпионҳо гузашта наметавонад ва ин шом андаки дигар мондагӣ буд ки ҳамин анъана идома ёбад. Дар дақиқаҳои охирини бозӣ ки дастаи парижӣ бо ҳисоби 1-0 бозиро мебохт, аз як партофти Неймар ҳамдастааш Маркиньос истифода бурда тӯбро вориди дарвозаи ҳариф намуд. Пас аз чанд лаҳза ҳангоми як ҳамлаи дигар боз дар натиҷаи як паси зебои Неймар, Эрик Шупо-Мотинг тӯбро дохили дарвоза кард ва нафрини 25-сола аз байн рафт. Хулас дастаи ПСЖ Аталантаро аз идомаи рақобат дар Лигаи Чемпионҳо маҳрум сохт. Акнун дар Париж Неймарро қувваи бузурга зидди сейру ҷоду медонанд. дар олами хоккей низ ба қавле як ҷаҳон гапу калоча будааст. Сармураббии дастаи Динамои Москва дар мавриди суханҳои президенти Русия Владимир Путин ҳарф зад. Владимир Путин рӯзи 11 август рӯи экранҳои телевизионҳои Русия гуфт ки дар Русия аввалин ваксинаи зидди вируси корона ба қайд гирифта шуд ки ба таври 100% кафолати табобатро дорад. Ин навиди президент дар ҳоле расонаӣ шуд ки то имрӯз анқариб беш аз 70 ваксинаи зидди коронавирусро дар ҷаҳон муаррифӣ карданд ва мисле ки натиҷаи мусбӣ надода буд. Хуласи калон ин ки аксарияти мардум ба ин ваксинаи муаррификардаи Путин боварӣ надоранд. Сармураббии дастаи Динамо ба суоли оне ки чаро чанде аз хоккейбозони беҳтарини даста дар бозии ахир зидди дастаи Авангар ба майдон набаромаданд, чунин ҷавоб гуфт: бозингарони мо аз рӯи беморӣ ба майдон набаромаданд. Шумо журналистон аз мурча фил насозед. онҳо ҳатман ин бемориро паси сар мекунанд ва зуд бармегарданд. охир шумо муҳтарам сармураббӣ чӣ гуна кафолат медиҳед ки онҳо сиҳат шуда бармегарданд? Сармураббӣ гуфтааст ки шумо надидед ки бегов Владимир Путин чӣ гуфт? ӯ гуфт ки мо зидди ин беморӣ ваксина дорем. аз ин рӯ беташвиш бошед. ҳама ба наздикӣ сиҳат мешаванд. бигзор ҳама сиҳат бошанд. мо дирӯз гуфтем ки кадом футболбозе ки дар вуҷудаш мавҷудияти вируси корона ошкор мешавад, ба бозиҳои Лигаи Чемпионҳо дар Португалия роҳ дода намешавад. аз ҳамаи футболбозони дастаи Барселона санҷиши тиббӣ ё худ тест гирифтанд. медонед кадоме аз футболбозони каталонӣ муқобили Бавария бозӣ намекунад? Жан-Клер Тодибо. баъд аз озмоиши тиббӣ маълум гардид ки ин футболбоз гирифтори бемории коронавирус аст ва наметавонад ки муқобили дастаи Бавария бо ҳамдастҳояш кӯмак намояд. ба фикри ман ҳамдастҳояш ба кӯмаки ӯ он қадар эҳтиёҷ надоранд. рақобати деринтизори Рой Ҷонс ва Майк Тайсон ба вақти дигар гузаронида шуд. бояд рақобати ба қавле ду титани олами бокс рӯзи 12 сентябр баргузор мешуд, аммо бо сабабҳои на он қадар маълум ин рақобат ба рӯзи 28 ноябр гузаронида шуд. ҳама зидди ин тағйирёбии сана буд. ғайри Жолт Барн, менеҷери Рой Ҷонс, ӯ дирӯз гуфтааст ки воқеан идеяи гузаронидани санаи рақобат ба рӯзи дигар хуб аст. аввал ин ки рӯзи 28 ноябр рӯзи истироҳатӣ аст ва ҳама дар хонаанд. ташкилотчиҳо кӯшиш доранд ки ин рақобатро дар тамоми телевизионҳои ҷаҳон нишон бидиҳанд, на дар якчанд давлат. ин аз як ҷиҳат барои даромади зиёд овардан кӯмак мекунад, аз ҷиҳати дигар тамоми мардуми сайёра тамошо хоҳанд кард ва дар ин баробар боксчиҳо нақс тайёрӣ мебинанд, онҳо ку чанд вақт шуд дар ринг рақобат накарданд, гуфтааст менеҷери Рой Ҷонс Жолт Барн. футболи тоҷикро дар телевизионҳои хориҷӣ нишон медиҳанд. инро сомонаи расмии телевизиони варзиш расонаӣ кард ва он ҷо гуфта мешавад ки дар даври 12 Лигаи олии футболи Тоҷикистон қаҳрамони феълии кишвар бошгоҳи Истиқлол яке аз рақибони асосии худ Хуҷанди шаҳри Хуҷандро меҳмондорӣ менамояд. чӣ тавре ба ҳамагон маълум аст, қаблан моҳи апрели соли равон зимни баргузории қисмати аввали мусобиқоти футболии кишвар якчанд рақобатҳои майдони сабзи тоҷик дар кишварҳои аврупо ва шоигарии Испания тарғиб ва пешкаши мухлисон карда шуда буд. ҳамакнун бовар дорем ки мин баъд низ чунин диққат ба футболи тоҷик идома ёфта, на танҳо пахши бозиҳои Лигаи олии футболи кишвар дар сартосари дунё муаррифӣ мегардад, балки мутахассисон ва намояндагони бошгоҳҳои ҷаҳон ба ҷалби футболбозони маҳоратноки тоҷик мароғ зоҳир менамоянд. дар идомаи чунин иқдомҳои наҷиб муассисаи давлатии телевизиони варзиш дар ҳамкорӣ бо Федератсияи футболи Тоҷикистон ва шарикони хориҷии худ ба мувофиқа омаданд ки рақобати марказӣ ва классикаи футболи тоҷик бо иштироки Истиқлол
گل و خوجان در تلویزیون‌های ورزشی کشورهای سابق یوگسلاویا، سربیا، بوسنیا و هرزگوینا، خرواتیا، اسلوونیا و مقدونیا مستقیما پخش نمایند. آهسته آهسته رو به سوی موفقیت‌های بزرگ همه یک جا قدم می‌مونیم. آرسن ونگر سابق سرمربی دسته آرسنال سرمربیگی دسته بارسلونا را بر دوش نگرفت و دعوت کاتالونیا را رد کرد. موی سفید با فکرم چیزی رو حس کرده است. با اطلاع لیتن سپورت رهبریت باشگاه کاتالونی در صورت از ادامه رقابت‌های لیگ چمپیون‌ها محروم شدن دسته بارسلونا قرار است کیک ستین را از وظیفه‌اش سبکدوش گردانند. از این خاطر آنها با چندین مربیان در رابطه بودند، از جمله با آرسن ونگر. آرسن ونگر دعوت کاتالونیا را رد کرده است. گفته می شود که با این متخصص لایحه‌ها و شرط‌های شرطنامه پسند نیامده است. از این خاطر رد کرده است. چی با در دسته بارسلونا سرمربیگی را کسی به گردن نمیگیرد؟ با همین تمام تا برنامه دیگر خیر.